ва духтарако нигоҳ кунед, ҳарирои фасони омадай. Ино материалошон ҳарирай. Сабукакай беч хол мепӯшен. Мана марҳама чихе хушрӯчаен. 210 сомон ая? 210 сомон як либос шай. 7 метрай барошон вая як 20. Мана марҳамат беҳад хушрӯ. Сиёсафед чам астай, кабуд чам астай, ина бардовуш ам аст. Ҳамаш хушрӯ. Ҳамаш сангош фасонай. Материалаш ҳарирай. Креп ҳам меган. Ку духтаро крепҳои Дубай бромадагай. Ина марҳамат ана ин намудо ҳаст ҳам хушрӯчаяй ки сангош хамилёнай, сангои Сваровскияй, шишагӣ мана ира бинен хи танада бо аҷоиб меиста. Гулош гули хушрӯай, гулош аҷоибот гули фасонай. Ма рақамашонам мемонам каседа дар кора як либосаш 210 сомонай. Марҳамат интихоб кунен дарав шумода бурдан расона наворда хушуна омадестай духтаро ай пеш аҷоиботай. Ин диски паплинои фасон духтарако марҳамат ҳаминора бисёр хоҳиш мекардед. Ина боз ҳам навинкош омадагай. Озин кушода нишон метим ҳам хе хушрӯчаян. Ира бинед 210 сомонай. Оптовиш бо арзон мешава. Мана каседа дар кора интихоб кунен даррава как шумода доставка кунанд. Аҷоиб хушрӯ. Ишам фасонай, ишам фасонай. Мана инамудам фасонай. Ина диден нарх бошад ҳамагӣ 210 сомон. Иҷада бо нигоҳ кунед духтарако ина глошам ҳастай. Кадомашам мегирен паплини индиски, паплини ғавса как шушта мепӯшанд ҳичи намешава. Нархи беҳтарин. Духтарако каседа дар корай марҳамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависеншонад даррава как шумода доставка мекунанд. Чи и гуло маҳқулай, чи мана ин гуло маҳқулай туна иним гулоям қа хушрӯанд духтаро. Ира бинен охи ина сиёшам ҳастай диден 210 сомона як либос. Ира аллакай чанд сол шид ма тавсия метим кае ки мегиранд ино на аймода мераванд на гуфти гапки на ҳичи мешаванд. Ҳам хе хушрӯанд пахтаи тозаяй бо сангошон ё ҳамаш сангош аҷоибот хушрӯ задагай. Ира бинен ҳамаш моделои беҳтарин духтарои азиз ина оригинал дар кортон боша. Ана ин гулша нигоҳ кунед евростилай сангш ҳам хеле хушрӯ задагай. Ина нигоҳ кунед гулшам гули беҳтаринай. Бовар кунед духтарако ин барои муаллимаҳоям хушрӯвая культурни беҳад фасонакай. Ина иҷара биненда гуло чихе бисёрай. Ҳамаи ҳамино 210 сомонай. Интихоб кунен дарава как шумода бурдан расонанд. Ина иҷада боша я намуд материалай супер келинчак духтарако ина барои туй мегиранд бисёр барои платья мекунанд. Блестящий хулас хушрӯ 200 сомона як либосаш. Ина каседа дар кора марҳамат и гулоша бинен ҳамаш ҳархела я инам то поёна инам хе супер келинчакай. Духтарако ино фақат доставка кати кор мекунанд. Рақамо ҳаст. Мана марҳамат муроҷиат кунед.